фатҳкунандаи қуллаҳои баланди кӯҳӣ, поксӯзандаи биноҳои баландошиёна, муборизи ҳаёт Темур Ҷурабоев, чеҳраи навбатии барномаи як рӯзи варзишгар. Новбаста аз оне ки Темур аллакай дар кӯҳнавардӣ ҳирфавӣ ҳаст, рӯзи худро бо машғул шудан ба варзиш оғоз менамояд. Аз рӯи нақшаи худ Темур дар соати 8 ба тамрингоҳ меояд ва тибқи маслиҳати пешакӣ мо ҳам сабтро дар макони тамринияш оғоз намудем. дар толори варзиши кӯҳнавардон аз рӯи анъана то тамрин аввал мураббӣ аз вазъи саломатии шогирдон мепурсад ва баъдан ба гарм намудани бадан машғул мешаванд. чун мушакҳо барои иҷрои амалҳо тобовар шуд, бо ба барнамудани ашёҳои лозима ки иборат аст аз пойафзол, ресмо ва лавозимоти дигари ҳимоявӣ тамрин оғоз гардид. қаҳрамони мо ки дар ин кор соҳибтаҷриба аст, аввалин шуда ба тамрин шурӯъ кард. бояд гуфт ки дар баробари худ тамрин намудан Темур ба мураббӣ кӯмак мекунад ва инро ӯ барои таҷриба касб намуданаш дар мураббигӣ иҷро менамояд. мо ҳар рӯз пеш аз машқ кардан мо фақат мефаҳмонем ки система чӣ хел пуштан дар кор, карабина чӣ хел задан дар кор ва дар ҳолати парида финиш, яъне ки ҷои мо шогирдои мефаҳмем ки дар вақти баромадан то хӯрдан дар кор нест, сарашон дар санг мезанад, ё ки вақти ҳимоя кардан мо варзишгарона мефаҳмонем ки бояд чӣ хел ҳимоят кардан дар кор ки ӯ омода дар замин нағалтад. Ҷурабоев Темур ин варзишгари беҳтарини мо ҳар рӯз бо вақти соат мебиёд дар ин ҷо машқу тамрин мекунад. баъди машқи тамрин ин меравад ба соҳаи сайёҳӣ кор мекунад ва соҳаи кӯҳнавардӣ саноатӣ дар он ҷо кор ва фаъолият мекунад. Темур ҳанӯз аз 10-солагӣ бо роҳнамои волидон ба варзиш рӯ оварда буд ва дар 14-солагӣ аз миёни риштаҳои варзиш кӯҳнавардӣ ва ё шухпаймоиро интихоб кард. одатан барои ҳар навкор машғулиятҳои дилхоҳ намуди варзиш каме мушкил аст. аммо ба иқрори қаҳрамони барнома солҳои аввали тамринӣ назар ба солҳои баъдӣ барояш осон буд. медонед чаро? ана бадин хотир тавре дар навор мебинед барои тамринкунандагон ҳолати бехатарӣ ба пуррагӣ риоя мешавад ва барои навомадагон то тобовар шуданашон ба тамрин бо истифода аз ресмон дигар варзишгарон кӯмак мекунанд. бояд бигӯям ки дар ин ҷо истифодаи ресмон дар баробари кӯмак расонидан инчунин барои бехатарӣ ҳам истифода мешавад. тавре дар навор маълум аст аксари тамринкунандагон амалҳоро зуд иҷро мекунанд. онҳо барои иштирок дар мусобиқаҳо омода мешаванд ва чун дар мусобиқаҳо нафари зуд ба марра расида ғолиб дониста мешавад, тамринҳои нафарони мазкур бо ҳаракати зиёд мегузарад. тамрини варзишгарони мазкур дар ду марҳила гузаронида мешавад. аввал дар толор ва баъдан дар девори сангини баландияш 6 метра. тамрин дар девори мазкур бештар ба нафарони шухпаймо ва кӯҳнавард кӯмак мекунад, зеро сангҳо тавре ҷойгир шудаанд ки ангуштони тамринкунанда барои баромадан ба кӯҳҳо тобовар мешаванд. Темур аслан рус забон аст ва ба хотири эҳтиром ба забони давлатӣ дар аввали суҳбат ӯ бо мо бо забони тоҷикӣ сухан гуфт ва дар хусуси тамринҳояш маълумот дод. мошзи машқҳои мо дар бинои дарун буд кардем.
аллакай мо амуҷа машқҳомон сар кардем барои гарм шудан. Озе машқҳои асосии мо ба тарафи берун гузашт ба деволи сангӣ. Барое ки асосан техника ва техника ёфтани ҷои капидан, ҷои мондани поча асосан ёд мегиранд дар деволи сангӣ. Барое ки дар деволи тахтагӣ ҳар як санг ранг дорад, ёфтанаш осон аст. Барои ҳамин ин мо истифода мебарем фақат барои гарм шудан. тамрин дар толор наздики 1 соат давом кард ва тавре Темур гуфт ин тамрин ба хотири гарм намудани бадан ва омода намудани мушакҳо махсусан ангуштони дасту по пешбинӣ шуда буд. Акнун ки тамрин дар девори сангин давом меёбад, вақташ зиёдтар асту ҳаракаташ бештар. дар нақшаи рӯзгузаронии Темур дар оғози рӯз тавре гуфтем тамрин ҷо дода шудааст ва ин тамринҳо дар умум 2 соату 30 дақиқаро ташкил медиҳад. Аз ин тавре болотар гуфтем 40 дақиқаи тамрин дохили толор буд ва боқимондаи вақт барои тамрин дар девори сангин ҷудо шудааст. вақте ки мо бо Темур дар назди толори варзишӣ вохӯрдем соат 8 буд. дар соати 9 қаҳрамони мо ба тамринҳои худ шурӯъ кард. акнун соат ба 11 шудан наздик аст ва Темур ба тамринҳои худ нуқта мегузорад. пас аз тамрин дар макони мазкур ӯ ба дафтари корияшон ки дархостҳо барои пок намудани оинаи биноҳо омадааст меравад, то аз рӯи дархост ба мизоҷон расидагӣ кунад. ба ширкати мазкур ӯ бо даъвати Вен Касиди роҳбари ташкилот ба кор омадааст. ӯ бо Темур дар як сафари кӯҳнавардӣ вохӯрданд ва эшонро барои ҳамкорӣ даъват намуд. تیمور کتی شرکتی ما برای 7-8 سال کار کردگی باشد. تیمور کتی ما در ساحه الپینیزم، پرام الپینیزم کار میکند. شرکتی ما شرکتی تازگی، خدمت رسانی تازگی میدهد و بسیار یاردم میدهد به طرف بینا شستن. ما الپینیست ها داریم که از بامی بینا میفرویند، بینا تازه میکنند. تیمور و اکسپرت به همین کار و برای ما بهتری نگاه میکنه برای ما و منیجری بهتری. Вен Касиди шаҳрванди Канада мебошад. ӯ 14 сол аст муқимии кишвари мост, дӯстдори варзиш аст ва баъзан дар мусобиқаҳои варзишии кишвар ба мисли велосипедронӣ ва кӯҳнавардӣ иштирок менамояд. чун дӯстдори варзиш аст, кӯшиш менамояд ки ба Темур дар ду самти интихоб намудааш варзиш ва фаъолияти мазкур кӯмак намояд. ما همین چیز از اول فهمیدیم. ما هستیم یاردم دهیم برای اینکه این چیزی بسیار خوب است. سپورت چیزی بسیار مهم برای خلق، برای همه، برای فرهنگ، برای همه چیز، برای شرکتی ما. برای همین ما هستیم که وای اشتراک کنیم. ما هستیم دل برداری کنیم برای اشتراک کردن و مسابقه ها، برای پیش رفتن. هم خوب است برای کارگر اگر اشتراک میکند به ورزش، برای اینکه وای با واسطه همین سلامتی بهتر دارند. آنها میتونند بهتر کار کنند، به استراحت و با بسیارتر انرژی با کار میمانند.
касиди мегӯяд асоси монданаш дар тоҷикистон ин табиати зебояш мебошад. ҳамин аст ки ӯ дар сафари тобистонаи Темур бо ӯ ҳамроҳ шуд ва ба кӯҳҳои Панҷакен, хусусан қуллае ки бо номи Энерҷи миёни кӯҳнавардон маъруф аст, рафтанд. мо ду бор кӯшиш кардем ҳамин сол, якум бор нашуд. Он ки вай баландӣ ба бромадем, як писари ман кати мо буд, камтар касали баландӣ дошт, ҳам абр омад. ҳамин ҳаво макам кард, мо натонистем, фуромадем. Баъд дуюм бор ман кати Тимур боз рафтем, худо ба шукр, ҳаво нағз буд, мо бромадем, лекин бисёр мушкил аст, вақте ки аз болои 5000 метр баландӣ аз бар меброяд, нафас кашидан мушкилтар мешавад, сахт кор кардан мушкил мешавад. Лекин барои он ки ман таҷриба пештара доштам, қувват гирифтам, қувват доштам барои иҷро кардани ҳамин сафар. Темур одатан баромадан ба кӯҳҳои минтақаи Суғдро меписандад. ҳамин аст ки ӯ дар як сол то 2-3 маротиба кӯшиши баромадан ба қуллаҳои баланди кӯҳҳои ин минтақаи кишварро менамояд. Мы обычно организовываем выезды в горы, как бы практикуем традиционное скалолазание на естественном рельефе, на скалах. В основном мы выезжаем в такие районы, как Варзо, Промид. Летом мы делаем учебно-тренировочные сборы. Выезжаем уже в более отдаленные районы, такие как Айнинский район, Пинджикент, Харок. дар ташкилот Темур аслан ба ҳайси назораткунандаи ҳолати бехатарии кормандон фаъолият мекунад, аммо чун фатҳи қуллаҳоро меписандад, дар ҳоли шустушӯи оинаи биноҳои баландошиёна ба дигар кормандон кӯмак мекунад. Совместно я работаю с ребятами, также на высоте выполняю высотные работы. Эта идея была моя, то что можно, конечно, сидеть в кабинете, писать бумаги, скажем, для галочки или не для галочки, вот. Но как бы мы за качество нашей работы, за безопасность. И поэтому как бы мы проводим обучение, я выхожу на объекты вместе с ребятами, вместе с ними спускаюсь, контролирую их работу перед началом работы, во время работы и по окончанию работ. Также делюсь своим опытом, потому что как бы я выполнял различные работы высотные, и как бы у меня сформировался определенный опыт, которым я делюсь со своими работниками. баромадан ба кӯҳ аз иҷрои амали мазкур ба куллӣ фарқ мекунад. Масалан, кӯҳнавардон вобаста ба минтақаи интихоб кардаашон ба ҳадаф наздик мешаванд. дар ин кор бошад, иҷрокунанда вобаста ба дархости мизоҷон фаъолият мекунад. аз ин рӯ ҳолати бехатарӣ дар дараҷаи аввал аст ва нафари корро бар дӯш гирифта бояд аввал мустаҳкамӣ пайдо намуда ресмонро баста, амалҳои дигари бехатариро ба иҷро расонда ба кор шурӯъ кунад. В данном случае для выполнения работы на этом объекте мы применяем, как бы наш процесс работы состоит из следующих этапов, следующих шагов. В первую очередь это инструктаж сотрудников, вот, как бы оформление документации по безопасности, организация безопасности рабочей зоны, это как для внешних людей, как и для сотрудников компании, где мы работаем. Вот. Непосредственно сама технология применения техники альпинизма и скалолазания, непосредственное применение моющих средств и химикатов
вот, потому что некоторые из них негативно влияют на кожу. Вот, то, что проводятся работы в перчатках, вот, используются средства индивидуальной защиты. Вот. По окончанию работ всегда это основное требование безопасности. Все снаряжение, которое обеспечивает непосредственную страховку для работника, мы проводим выбраковку. То, что оно проходит осмотр индивидуально, каждое снаряжение каждого работника на наличие неисправности либо повреждения. При обнаружении повреждения данное снаряжение мы списываем, вот, делаем заявку на замену либо дальнейшую покупку. кори ниҳоят душвор. ин фикри мо ҳайати эҷодӣ ва шояд бинанда бошад, вале ба назари Темур ва ҳамкасбонаш ин кори муқаррарист. барояшон иҷрои амалҳои мазкур ҳеҷ душворие надорад, балки баръакс тамошои табиати кишвар, хоса пойтахт ва ҷараёни ободӣ дар Душанбе аз боло илҳоми корияшонро афзун мекунад. бояд бигӯем ки иҷрои амалҳои мазкур бе омӯзиши марҳилавӣ мумкин нест. ҳадаф аз таҳияи барномаи мазкур дар он аст ки ҳар нафар метавонад ба варзиш машғул шуда пойдевори зиндагии ояндаи худро бисозад. чеҳраи имрӯзаи барномаи мо бо амалҳояш исбот намуд ки таҷрибаи аз варзиш гирифта шахсро ҷасуру чолок ва дар зиндагӣ муваффақ мегардонад.